то имрӯз мо ҷода аз 20 давлати ҷаҳон сафар намудем ва дар баландтарин қуллаҳои ин кӯҳҳо ин давлатҳо мо байрақ гузорӣ намудем, яъне ки ба кӯҳҳои баланди ин давлатҳое ки мо ба онҳо сафар намудем баромада байрақи ҷумҳурии Тоҷикистон ватани азизамонро бардоштем ва баъдан аз ҳамада он чизе ки барои мо бениҳоят ҷолиб буд, барои мо диққатҷалбкунанда буд, аз он ҷумла ба худи шахсан ман ин кӯҳҳои гӯем ки Гурҷистон, Африқо буд ва худи ҷумҳурии Тоҷикистон, кӯҳҳои Помир, ин давлати мо ҳам ки бошад, барои ман бениҳоят гӯем ки диққатҷалбкунанда буд. Аз мақсадҳои асосии шахсан ман ҳамчун мутахассиси ҳамин соҳа дар он аст ки он лавозимоту ва асбобҳои кӯҳие ки ман аз дигар давлатҳо харидорӣ намудам, ҷамъоварӣ намудам, ба ҷумҳурии Тоҷикистон овардам, дар он аст ки насли наврасро ҷалб намоям.